салом бачаҳои азиз, биёед имрӯз якҷоя бо расми як гурбачаи моҳигир рӯи лавҳаро ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёри мо худатон назар афканед. мо онро чун ҳар вақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги кабути пастро интихоб кардам. Акнун биёед дарахтонро мо аз қоғази ранги сабз тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро гирифта қат мекунем якчанд маротиба. қаламро гирифта дар рӯи қоғаз расми дарахтонро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвири дарахтонро пурра ба охир расондем. биёед қайчиро гирифта ба буридан шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тавр. дар вақти буридан мо саросима намешавем. ана мо расми дарахтонро қариб бурида ба охир мерасонем. баъд бо расми дарахтон рӯи лавҳаро ором медиҳем. пурра бурида ба охир расондем. мекушоем. эҳтиёт карда саросима нашуда. ана ҳамин тавр. акнун биёед бачаҳои азиз мо ширешро мегирем. мемолем. молида шуде. саросима нашуда эҳтиёт карда ба лавҳа мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун биёед фломастери ранги сабзро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. фломастерро мегирем. расми дарахтонро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр мо рангу бор мекунем, пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, то рафт пурратару зеботар шуда истодааст. зери дарахтонро мо рангу бор мекунем. ҳамин тавр мо рангубори дарахтонро давом медиҳем. мо бо фломастери ранги сабз рангубори дарахтонро пурра ба охир расондем. ана лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед мо анаин кӯпрукчаро тайёр мекунем ва аз қоғази ранги зарди паст истифода мебарем. қоғази ранги зарди пастро гирифтем. дар он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. мо ана ҳамин тавр корамонро давом медиҳем. расми кӯпрукчаро пас аз тасвир намудан бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. акнун мо пояҳои кӯпрукчаро тасвир мекунем. пояи якумашро дар ин ҷо тасвир намудем. пояи дуюмашро дар ин тараф. мо бо қалами оддӣ тасвири расми кӯпрукчаро пурра ба охир расондем. акнун биёед фломастери ранги кабудро гирифта ба рангубор шурӯъ мекунем. мо аввал гирди онро ба назар намоён мекунем. мо рангуборамонро давом медиҳем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. пас аз рангубор намудан мо расми кӯпрукчаро бо қайчи мебурем. мо бо фломастери ранги кабуд рангубори онро қариб ба охир мерасонем. акнун биёед фломастери ранги ҷигариро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. ба назар намоён мекунем. пояҳои кӯпрукчаро ҳам рангубор мекунем.
боз фломастер ранги кабудро гирифта рангу борамонро давом медиҳем. биёед қайчиро гирифта расми купрукчаро мебурем. қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. мо эҳтиёт карда мебурем. мо расми купрукчаро пас аз бурида шудан бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. пурра бурида ба охир расондем. акнун биёед кубикро мегирем, ширешро мегирем, мемолем. кубикро мо часпондем, ба кубик ширешро мемолем. ана ҳамин тавр ба рӯи лавҳа мо часпондем. акнун биёед фломастер ранги кабути пастро гирифта мавҷҳои обро нишон медиҳем. ана ҳамин тавр. ҳамин тавр мо мавҷҳои обро пурра нишон дода ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо то рафт пурратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги зард мо ана ин гурбачаи зеборо тайёр мекунем. коғази ранги зардро гирифтем, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо тасвири гурбачаро аз кӯлои он сар кардем. ана ҳамин тавр. саросима нашуда эҳтиёт карда акнун мо дар ин ҷо гӯши гурбачаро тасвир мекунем. гирди калаи гурбачаро ҳамо пурра тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. ана дар ин ҷо мо гирди даҳони гурбачаро тасвир мекунем. акнун мо бинии гурбачаро тасвир мекунем. мо даҳонашро пурра ба назар намоён мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. акнун мо бадани гурбачаро тасвир мекунем. мо тасвирамонро давом медиҳем. акнун мо дасти дуюми гурбачаро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. панҷаҳояшро ба назар намоён мекунем. мо баданашро пурра тасвир мекунем. акнун пояшро тасвир мекунем. мо бо қалами оддӣ тасвири расми гурбачаро пурра ба охир расондем. акнун биёед аз коғазҳои ранга барои гурбача либос тайёр мекунем. мо аввал дар рӯи коғази ранги бунафш куртачаи гурбачаро тасвир мекунем. қаламро гирифта дар он мо тасвир мекунем. мо ана ҳамин тавр куртачаи гурбачаро пурра тасвир мекунем. акнун биёед дар рӯи коғази ранги кабуд шимчаи гурбачаро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо ана ҳамин тавр
пурра шимчашо таъсир карда ба охир мерасоне. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. қайчиро гирифтем, мо аввал куртачаи гурбачаро мебурем. ана ҳамин тар. ана либосҳои гурбача пурра тайёр шуданд. биёед бо онҳо расми гурбачаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. мо аввал шимчаи гурбачаро мечаспонем. ба он мо ширешро молида шуде. эҳтиёт карда саросема нашуда ана ҳамин тар мечаспонем. ширешро мегирем, ба куртачаи гурбача ширешро мемолем. ана ҳамин тар бо либосҳояш мо расми гурбачаро оро додем. биёед аз коғази ранги сурх барои гурбача мо ана ин хел кӯлоҳ тайёр мекунем. коғази ранги сурхро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. кӯлоҳи гурбачаро пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. саросима нашуда мо тасвирамонро давом медиҳем. аз ин тараф ҳам тасвир мекунем, пурра мекунем. дар ин ҷо мо тасмаи кӯлоҳро тасвир мекунем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда мебурем. мо расми кӯлоҳи гурбачаро пурра бурида ба охир расондем. биёед бо он расми гурбачаро ором медиҳем. ширешро мегирем, мемолем. кӯлоҳи тайёрро мо ба расми гурбача мепешонем. ана ҳаминтар эҳтиёт карда саросема нашуда. акнун биёед бо фломастерҳо рангу бор мекунем. мо фломастер ранги кабудро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо аввал гирди кӯлоҳро ба назар намоён мекунем, пурра рангу бор мекунем. ана ҳамин тар. болои кӯлоҳро ҳам мо рангу бор мекунем. мо рангубори кӯлоҳро ба охир мерасонем. акнун мо худи гурбачаро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар мо муйсари гурбачаро ба назар намоён мекунем. гирди гӯшҳояшро ҳам пурра мекунем. ҳаминтар мо гирди калаи гурбачаро ҳам рангу бор мекунем. акнун мо қошҳои гурбачаро ҳам ба назар намоён кардем. биёед мо чашмони гурбачаро рангу бор мекунем. дохили чашмонашро пурра мекунем. фломастер ранги сабзро мегирем. дохили чашмони гурбачаро боз пурратару зеботар рангу бор мекунем. боз мо фломастер ранги кабудро гирифта миҷаҳои гурбачаро ба назар намоён кардем. акнун чашмони дуюмашро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар мо дохили чашмонашро ҳам пурра мекунем. фломастер ранги сабзро мегирем. дохили чашмони дуюмашро ҳам
пурра рангу бор карда ба охир расонде. боз мо фломастер ранги кабудро гирифта рангу борам онро давом медиҳем. акнун мо бинии гурбачаро рангу бор мекунем. фломастер ранги норинҷиро мегирем. ана ҳамин тавр бинии гурбачаро пурра рангу бор намудем. бачаҳои азиз, мо ҳамин тавр рангубори расми гурбачаро давом медиҳем. акнун мо дастони гурбачаро рангу бор мекунем, пурра мекунем. мегузарем ба рангубори дасти дуюми гурбача. ана ҳамин тавр мо пурра мекунем. гирди панҷаҳои дасташро ҳам ба назар намоён мекунем. нохунчаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. мо боз фломастер ранги норинҷиро мегирем. рангубори дасти гурбачаро давом медиҳем. ана ҳамин тавр мо боз фломастер ранги кабудро мегирем. бадани гурбачаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр мо гирди шимчаи гурбачаро ҳам рангу бор мекунем, пурра мекунем. акнун мо пои гурбачаро ҳам пурра ранг карда ба охир мерасонем. гирди панҷаҳояшро ҳам ба назар намоён мекунем. боз мо фломастер ранги норинҷиро мегирем. ана ҳамин тавр мо расми гурбачаро ором медиҳем. мо рангубори расми гурбачаро пурра ба охир расондем. акнун биёед қайчиро гирифта онро мебурем. қайчиро гирифте ба буридан шурӯъ намудем. мо эҳтиёт карда мебурем. мо буридани расми гурбачаро давом медиҳем. ҳамин тавр мо гирди думашро ҳам мебурем эҳтиёт карда. пас аз бурида шудан расми гурбачаро мо бо кубик ба лавҳа мечаспонем. бачаҳои азиз, дар вақти буридан саросема нашавед. ана бачаҳои азиз, расми гурбачаи мо пурра тайёр шуд. биёед онро бо кубик ба асоси лавҳа мечаспонем. мо ширишро мегирем, мемолем. кубикро часпондем, ба кубик мо ширишро молидем. ана мо бо расми гурбача рӯи лавҳаро оро додем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қариб тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги сафед мо ана моҳичаҳоро тайёр мекунем. коғази ранги сафедро гирифте, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. акнун мо моҳичаи хурдро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. дар инҷо мо қаноташро тасвир мекунем. бачаҳои азиз, биёед бо фломастерҳои ранга расми моҳичаҳоро рангу бор мекунем. мо аввал фломастер ранги кабудро гирифта моҳичаи калонро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр гирди онро мо ба назар намоён мекунем. акнун мо фломастер ранги сурхро мегирем. қанотҳои моҳичаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. қаноти поёнашро ҳам мо пурра рангу бор карда ба охир мерасонем. думашро ҳам мо рангу бор мекунем. ана нигоҳ кунед, то рахпурратару зеботар шуда истодааст. акнун мо нӯли моҳичаро ҳам бо ҳамин ранг рангу бор намудем. биёед мо фломастер ранги зардро мегирем. бадани моҳичаро пурра рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. ана нигоҳ кунед, то рахпурратару зеботар шуда истодааст. боз мо фломастер ранги кабути пастро мегирем. рангубори моҳичаро давом медиҳем. ана ҳамин тавр. мо моҳичаи калонро пурра ранг карда ба охир расондем. акнун биёед моҳичаи хурдро рангу бор мекунем. фломастер ранги кабудро гирифта
ба рангубор шурӯъ намуде. Мо расми моҳичаҳоро пурра ранг карда ба охир расонде. Акнун қайчиро гирифта онҳоро мебурем. Мо аввал моҳичаи калонро мебурем. Эҳтиёт карда саросема нашуда. Ана мо моҳичаи якумро пурра бурида ба охир расонде. Биёед ширешро мегирем, мемолем. Кубикро гирифте ба кубик ширешро молиде. Бо расми моҳича мо лавҳаро боз пурратару зеботар намуде. Ана ҳамин тар. Акнун биёед қайчиро гирифта моҳичаи дуюмро мебурем. Мо дар вақти буридан саросема намешавем. Эҳтиёт карда мебурем. Пас аз бурида шудан моҳичаи дуюмро ҳам бо ширеш ба лавҳа мечаспонем. Мо расми моҳичаи дуюмро ҳам пурра бурида ба охир расондем. Биёед ширешро мегирем, мемолем. бо он мо лавҳаро ором медиҳем. Ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. Худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин гулбачаҳои зеборо ҳангоми моҳидорӣ чун ҳар вақт аст қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунҷа ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.